дар вилояти Соғ давоми 24 соати шаби 31 декабр ва 1 январи соли нави 2024 19 тифл ба дунё омад. хушбахтона ҳамаи онҳо зинда таваллуд шуданд. гуфта мешавад ки ҷинси 10 нафари кӯдакон духтарча буда, 9 кӯдаки дигар писарча мебошад. аммо 6 тифл камвазн аст, яъне валодат пеш аз муҳлат мебошад ки духтурон онро ба бемории зани ҳомила вобаста мекунанд. ҳамчунин 3 кӯдакча тариқи буриши қайсарӣ ба дунё омадааст. ҳолати кӯдакон вобаста ба он ки пеш аз муҳлат таваллуд шуданд дар назорат мебошад. бо вазни ками бадан аз 1200 грамм сар карда то 2400 грамм кӯдакони камвазн таваллуд шуданд. ҳамаи онҳо дар шӯъбаи интенсивни ҳолу муолиҷа гирифта шуда истода дар марҳила ҳолаташон устувор ва беҳтарӣ. боқи дигар навзодон ҳама бо ҳолати сиҳат саломат, бо ҳолати нақс таваллуд шуд дар назди модарашон ҳоло дар назорат барои ихтибос ба хона тайёр шуда истоданд. одина саидқулова тифли нахустинашро дар синни 20 солагӣ ба дунё овард. шоми 31 декабр соати 11:30 тифлак таваллуд шуд. тӯҳфаи соли навиаш барои пайвандон ин писарча аст. вазнаш беш аз 2 килограмму 750 грамм аст. духтурон саломатии модару кӯдакро хуб арзёбӣ мекунанд. ҳоло барои рухсат ба хонааш омодагӣ мебинад, зеро модару тифл сиҳат ва солим мебошад. аҳли оиламо ҳамаш хурсанд. мо ба вай тӯҳфа шуд 31 вай ба гуфта хурсанд шуд. духтура ҳама тарафа ёрдам дода, ҳам вай ҳам табрик кардан, ёрдам додан, акширкиҳо, санитаркиҳо ҳамаш. худохоҳад ясе мемонем гуфтос яҳонангимон. тифли аввалини соли 2024 писарча аст. вай соати 1:20 санаи 1 январ дар таваллудхонаи вилояти Соғ ба дунё омадааст. модараш Мумтоз Дадобойзода аст. аз ноҳии Спитамен мебошад. ин кӯдакча фарзанди сеюм мебошад. аз ин пеш 2 духтарчаро ба дунё оварда буд ва тӯҳфаи соли навиаш барои пайвандон писарча шуд. вазнаш 2 килограмму 800 грамм мебошад. якум кӯдакам 2014 буд, дуюмаш 2016. ин сеюмаш имсол шуд соли навба. мова 2 духтарам ҳай, ин писарча. 31 ба омадам. 1 январ ба соати 1:30 ба таваллуд кардам. якта акушерка, якта санитарка пеши ман ба буд. нақс таваллуд кардам. хеле ёрдам доданд. номи писарчатона чӣ гузоштитон? ҳоли аниқ нею, манба Муҳаммад Амин маъқул шудааст ҳозир. дар вилояти Соғ шурӯъ аз санаи 1 январ то соати 7:55 2 январи соли 2024 37 тифл ба дунё омадааст. ҷинси 21 нафари он писар ва 16 нафари дигараш духтарча мебошад. як ҳолати тавлиди дугоник ҳам ба қайд гирифта шудааст. онҳо писарча ҳастанд. хушбахтона ҳолати фавт ҳангоми таваллуд ба қайд гирифта нашудааст. гузориши Мафнушкур ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.